در ماشین بازار شهر تاشکند قرار داریم. چنانه که دیده ایستادید بازار در جوش و خورش است. ما از نرخ نوع ماشین برای شما معلومات میدیم. دوستان رفتید. ماشین نوبتی ما ژوگولی 2107 ماز 2107 سالش 94 سکوزدگی بالونش شیروکی دو الکتریک коробка механик имени торош номдагӣ охири салони мошин бале қафои салони мошин من ماشین خوش رو کرده گلیکی نیاوکی موتور سوزشواری بنزین расход 8 млн сахта мегардад нархи мошин $4000 бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 90 122 27 22 90 122 27 22. ماشین навбати мо ваз 2107 солаш 2005 дискоше майкидагӣ балонаш широкӣ ду электро коробка механик монитор CD плеерошай пробег 79000 километр. мошин умуман дар ҳолати хуб қарор дорад. қафои мошин дар ҳолати хуб вид снизу аз қафои мошин. нархи мошин $4500 бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 90 008 08 42 90 008 08 42. мошин навбати мо шугули 01 солаш 76 ҳолати балон салони мошин ду электро коробка механик CD плеерашай пешкишам кор мекард гарм ҳозир ҳаво хунук бошадам гарм пробегаш 46000 километр. салони қафои мошин сӯзишвори газ газаш метан
газ бутан умуман мошин ҳолаташ дар ҳолати хуб қарор дорад. ин ҳолати мотор дар ҳолати хуб, сӯзишвории газ, газаш метан. Сколько стоит? нархи мошин $2300 бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 90 175 91 92 90 175 91 92. мошин навбати мо ваз 2107, солаш 2007. мани ҳолати балон ҳолати салони мошин, коробка механик, CD плеер, пробегаш 46000 километр. дар ҳолати хуб қарор дорад. мани ҳолати салони қафои мошин, мошин газаш метан. мотор 03, сӯзишвории газ. нархи мошин $4000 бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 98 337 4241 98 337 4241. Бесеку худа тиде ин деку мене мошин навбати мо Жигули 03, солаш 75. мани ҳолати салони мошин, коробка механик, пробегаш 81000 километр. мани салони пеши мошин, мани салони қафои мошин дар ҳолати хуб. ин автоқафои мошин, мотораш 03 родной худаш, сӯзишвории газ. расход сколько? расход 8-7. расход 6-7 литр сахта мегардад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. нархи мошин $2800 бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 99 601 0181 99 601 0181. мошинҳои аҷоиб беҳисобе ки ин мошинҳо ҷои коллексия. Elimle çakamı. Durmayacağız. мошин навбати мо газ 21, солаш 1965.
هم خوشته این داخلی سالن ماشین Seri mi? O hali yaptı. Taş koydu ya. نرخ ماشین $178,000 با سودا می شود. تلفن برای معلومات 94 244 11 18